ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастаи барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Суҳро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадтоир Зокирзода баргузор гардид, лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси кумитаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба сохтори давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ интихоб намудани Идизода Файзалӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо ва созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд оид ба лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корези шаҳри Кӯлобро мавриди баррасӣ қарор доданд. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳоро вакилони мардумӣ ва масъулони соҳавӣ баррасӣ карда иброз доштанд ки санади мазкур бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст. лоиҳаи қонуни мазкур бо мақсади шаффофу ошкоро баргузор намудани мурофиаҳои судӣ, кафолати муҳокимаи одилонаи судӣ, густариши робитаҳои мақомоти судӣ бо воситаҳои ахбори омма, ҷоноб кардани фаъолияти сомонаҳои судӣ, қабули санадҳои қонуниву асоснок, таҳкими боварии шаҳрвандон ба ҳокимияти судӣ ва фароҳам овардани шароит барои дастрасии ҷомеа бо иттилоот оид ба фаъолияти судяҳо таҳия гаштааст. дар иҷлосия зимни баррасии созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд оид ба лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корези шаҳри Кӯлоб зикр гардид ки мақсади асосии лоиҳа сохтмон ва барқарорсозии обанборҳои мавҷуда, беҳтаргардонии сифат, безараргардонӣ ва бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳолии шаҳри Кӯлоб мебошад. дар мамлакат даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ идома дорад. ба иттилои вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон бо сипарӣ шудани қариби 1.5 моҳ аз оғози ин маърака, қисми бештари шаҳру ноҳияҳо нақшаи даъватро иҷро карданд. вобаста ба ҳамин аллакай дар баъзе қисму воҳидҳои низомӣ сарбозони навдаъватшуда савганди садоқат ба халқу ватанро ёд мекунанд. аз ҷумла дар шаҳри Исфара наваскарон барои хизмати содиқона ба халқу ватан савганд ёд карданд. дар қисми ҳарбии 02-267 вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мустақар дар шаҳри Исфара маросими савгандёдкунии наваскарони даъвати баҳории соли 2021 баргузор гардид. дар ин маросим муовини якуми вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон, сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерал-лейтенант Эмомалӣ Собирзода, собиқадорон, меҳмонон ва волидайни наваскарон иштирок намуданд. чорабинии бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардида, гурӯҳи наваскарон дар фазои тантанавӣ барои хизмати содиқона ба ватан савганди ҳарбӣ ёд карданд. онҳо барои хизмати софдилона, садоқат ба ватан ва аз худ намудани вазифаҳои хизматӣ савганд ёд карданд ки ин муқаддасоту ифтихор ва нангу номуси ҳар як сарбоз хоҳад буд. наваскарон бо рӯҳи болида ба хизмати ҳарбӣ омада дар ҳузури ҳамсолон, волидон ва наздикону пайвандонашон барои хизмати содиқона ба халқу ватан қасам ёд карданд. ҳисси ватандӯстиву ифтихор аз ватандорӣ дар рӯҳияи наваскарон дида мешуд. ҳар яки онҳо барои хизмати шоистаро анҷом додан ба қисми низомӣ ҳозир шуда, таъмин кардани оромиву осудагиро дар хонадони ҳар нафар аз шаҳрвандони ватан вазифаи муқаддаси худ медонанд. зимни суханронӣ роҳбарияти қисми ҳарбӣ меҳмонон ва падару модаронро ба ин рӯзи фаромӯшнашаванда маросими савгандёдкунии наздиконашон табрику муборакбод намуданд ва бо боварӣ зикр карданд ки наваскарон ба савганди ёдкардаи худ устувор монда ба халқу ватан содиқонаву самимона хизмат мекунад. фарзанди ман ҳикмату комронҷон ки бо хоҳиши худаш ба сафи армия омад, барои халқ, барои модар хизмат мекунад. фарзанди ман бо хоҳиши худаш ба армия омад. инда тинҷа аҳами додарон ҳамин фарзандон хоҳиш мекунам ки ба хизмат биёянд. хизмат ин ҳаққи модару ватан мебошад. мо фахр аз он дорем ки хизмат дорад. хело миннатдорем, шукрона аз он мекунем. хело ободӣ, нағз,
انشالله که به سر بلند خدمت کرده میاد. شرط شرایطشون هم خوب. هر یک نوازکار در این مراسم سوگند یاد کرد که مادر وطن و خاک مقدس آن را چون گوهرکی چشم حفظ نموده به او صادق میماند. در مراسم سوگند یادکنی والدین نوازکاران از آن شکرگزاری مینمودند که فرزندان آنها نیز همچون شخصی به ناموس وطن امروز بهر حفظ امنیت و آرامی کشور آماده بوده در بهترین قسم نظامی کشور ادای خدمت خواهند کرد. سپس با گذشت ایدانه نمایش دادن مشق‌های نظامی و رقص و سرودهای دلنشین نوازکاران خاطر حاضرین را بالیده گردانیدند. طبق нақшачорабиниҳои асосӣ дар вилояти Хатлон оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода барои соли 2021 бо мақсади санҷида баромадани сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ, дониш ва сатҳи касбии ҳайати роҳбарикунанда, нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ такмили малакаи мустақилона амал намудан дар ҳама гуна вазъият дар хадамоти нақлиёт ва роҳи вилояти Хатлон машқи мудофиаи гражданӣ гузаронида шуд. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар гузориши Хоҷа Назриев. در خدمات مدافع گردنی نقلیات و راه ولایت خاطلون با واحدهای ساختاری آن مشق فرمانده ایستادی مدافع گردنی تحت عنوان عمل هیئت راهبری کننده و قوه واسطه های مدافع گردنی و خدمات هنگام به عمل آمدن سیل و برطرف نمودن عاقبت های آن گزارانیده شد. طبق نقشه پیش بینی شده در مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ساعت 6 پگاه روزی هیئت شخصی و قوه واسطه های خدمات نقلیات و راه ناحیه واسه با اعلان بانک جمعشوی مدافع گردنی جمع آمدند. با این مشق هیئت راهبری کننده مدافع گردنی خدمات، کمیسیه اواکواسیونی خدمات، ستاد اوید به حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی خدمات، نیروهای غیر حربی مدافع گردنی خدمات، کارمندان و خدمتچیان خدمات اشتراک نمودند. طبق نقشه پیش بینی شده واسطه‌های نقلیات و نیروهای غیر حربی مدافع گردنی برای اجرای وظیفه نزدشان گذاشته شده به دهه قینر سفربر کرده شدند. در این دهه کنار راه ماشینگرد برای رفتهای ساکنان راه پیاده‌گرد را منفرش کردند. در اساس امر رئیس ولایت خاطلون در مؤسسه دوره خوجایی روی منطقه کلو و زیرتبوی اون مشقی فرماندهی ستادی حالتهای فوق‌العاده گزارنده شد. از جمله در مؤسسه ما نیز ما در مؤسسه توانستیم که در همین روز 300 متر راه را از تعمیر اساسی برآوریم. طبق نقشه پیش بینی گردیده با موضوع عمل هیئت راهبری کننده و قوه واسطه‌های مدافع گردنی خدمات هنگام به عمل آمدن سیل و برطرف نمودن عاقبت‌های آن در مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه واسه این مشق در سطح ضروری جنببست کرده شد. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهور از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар ҷамоату деҳоти шаҳри Куло бо мақсади баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқӣ, сиёсӣ ва фарҳангиву маънавии аҳолӣ, вохӯрии роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кулоб идома дорад. дар ин ҳамоишҳо аз рӯи масъалаҳои мубрами рӯз корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда мешавад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар асоси нақшачорабиниҳои хадамоти шиносномавию ба қайдгирии қисми минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кулоб дар ҷамоату деҳоти шаҳри Кулоб бо сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва суҳбату вохӯриҳои судманд аз рӯи масъалаҳои гуногун ба роҳ монда шуд. зимни ин ҳамоиш роҳбарияти хадамоти мазкур оид ба масъалаҳои гуногун аз ҷумла риояи қоидаҳои будубош ва истифодаи шиноснома барои шаҳрвандони хориҷӣ ва ивази шиносномаҳои солҳои собиқ Иттиҳоди шӯравӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, баррасии ҳамкориҳо дар соҳаи танзими муҳоҷирати меҳнатӣ ва қоидаҳои будубош дар қаламрави Федератсияи Русия ва инчунин ивази саривақтии шиносномаҳои бароришашон то соли 2014 ки муҳлати онҳо то моҳи феврали соли 2022 идома ёфтааст, суханронӣ карданд. Инчунин ҳамоиш бо иштироки сокинону фаъолони ҷамъияти деҳоти Зиракӣ ва ҷамъияти деҳоти Зарбдори шаҳри Кулоб низ баргузор шуд ки ҳадаф аз баргузории ин ҳамоишро масъулин ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи дониши ҳуқуқӣ бедор
بیدار نمودن حس مسئولیت‌شناسی و اشتراک فعالانه ساکنان در کارهای جمعیتی و سیاسی عنوان کردند. اطلاع داده شد که این زمان در حدود شهر و دهات کولاب جهت سری وقت به دست آوردن شناسنامه‌های شهروندی جمهوری تاجیکستان برای محصلین مؤسسه‌های تعلیمی، تغییر شناسنامه‌ها بعد به اتمام رسیدن مهلت اعتبار و برای شخصان امکانیت محدود داشته امتیاز ضروری پیش بینی شده. در این سمت کارها به طور نظررس رفته ایستادند. пешгирӣ ва барқарорсозии ҳолатҳои фавқулода вазифаи ҳар фарди ҷомеа аст. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар соҳаи мудофиаи гражданӣ ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва бартарафсозии оқибатҳои он нақшачорабиниҳои омӯзишӣ ба роҳ монда шудааст. чунин як чорабинӣ дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи шаҳри нав баргузор гардид ки теъдоди омӯзгорону хонандагонро фаро гирифт. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов. чорабинии омӯзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи шаҳри нав бо иштироки роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорони соҳа ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи шаҳри нав баргузор гашт. нахуст дар саҳни муассиса бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ҷамъомад баргузор гашта маърузаҳои омӯзгорон ва намояндагони ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи хонандагон дар ҳолатҳои фавқулода шунида шуд. машқи мудофиаи гражданӣ ва ҳолатҳои фавқулода гузаронида шуд. ҳамаи хонандагон ба ҷои бехавф гузаронида шуданд. баъдан аз ҷониби роҳбарони синфҳо тибқи барномае ки тартиб дода буданд, барномаи давлатӣ дар синфҳои 2-6 соат ва дар синфҳои 6-15 соат соатҳои тарбиявӣ гузаронида шуданд. ҳангоми гузарондани машқҳои амалӣ аз ҷониби гурӯҳҳо саривақт хонандагони дар зери бино монда ба ҷои бехавф гузаронида шуданд. мо бо боварӣ гуфта метавонем ки имрӯз нерӯҳои ғайриҳарбӣ дар ҳолати сар задани садамаҳо омода ҳастанд. бо садо додани бонги хатар амали намунавии хонандагон ҳангоми рух додани заминларза, оташ гирифтан ва ба вуқӯъ пайвастани садама дар иншоот оғоз гашт. хонандагони синфҳои болоӣ ба гурӯҳҳои наҷотбахшу ёрирасон ҷудо гашта бо чусту чолокӣ дар амалиёт иштирок намуданд. дар ин лаҳзаҳои ҳасос кормандони қисми оташнишонӣ, ёрии таъҷилӣ ва гурӯҳи наҷотбахши бахш оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҷои ҳодиса ҳозир шуданд ва барои рафъи оқибатҳои заминларза кӯмаки амалии худро расониданд. чуноне ки ҳар яке мо медонем ҳар сол дар муассисаи мо чунин барномаи бонки хатар амалӣ мегардад. мо ки дар ин барнома иштирок доштем акнун хеле хуб медонем ки мо бояд чӣ тавр дар ҳолати заминҷунбӣ, офатҳои табиӣ, чӣ тавр хонандагони захмиро бароварда ба онҳо чӣ тавр ёрӣ расонем ва бисёри чизҳоро аз худ намудаем. худам ба боварии комил гуфта метавонам ки дар оянда метавонам аз уҳдаи ин кор ба хубӣ бароям. дар муассисаи таълимӣ дарсҳои кушод дар мавзӯъҳои роҳҳои ҳифзи хонандагон аз оқибатҳои садама, амали хонандагон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ва ба худ ва ба дигарон расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода гузаронида шуд. аз ҷониби маъмурияти мактаб, шӯъбаи маориф ва ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба беҳтарин иштирокчиён ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар шаҳри норак ба муносибати рӯзи байналмилалии оила бо иштироки мудирони шӯъбаю бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр оилаҳои намунавӣ ва навбунёд чорабинии идона баргузор гардид. дар он фаъолони шаҳр иштирок намуда нафарони рӯзгордида барои мустаҳкамии оилаҳо ба ҷавонон пандҳои судманд пешниҳод карданд. тафсилот дар ин хусус. рӯзи байналмилалии оила дар шаҳри норак бо баргузории чорабинӣ бо шукӯҳ таҷлил карда шуд. дар ин тадбир роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр иштироку суханронӣ карда зикр намуданд ки таваҷҷӯҳ нисбат ба фарҳанги оиладориву оилабарпокунӣ ва пойдории оилаҳо дар мамлакат хоса буда як соли пурра, яъне соли 2015 бо ибтикори сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин масъала бахшида шуда буд. ба андешаи иштирокчиён ғамхориву таваҷҷӯҳ ва чораандешиҳо дар самти пойдории оилаҳо дар доираи як сол маҳдуд нагардида ҳоло ҳамчунин чораандешиҳо
андешиҳо бо маром идома дорад. хусусан дар шаҳри норак бо иштироки оилаҳои ҷавон вохӯриву чорабиниҳо баргузор мегардад. корҳои фаҳмондадӣ сурат мегирад ва ҷавонон аз фарҳанги оиладорӣ воқиф карда мешаванд. аз инҷост ки нишондиҳандаҳои вайроншавии оилаҳо дар шаҳрро ба коҳиш ёбист. дар 4 моҳи соли 2021 34 адад оилаҳои бекор шуд, назар ба соли гузашта 12 адад кам мебошад. ин натиҷаи вохӯриҳо байни аҳолӣ, байни минтақаҳои манзилӣ, байни ҷамоатҳо гузаронида мешавад аз тарафи кормандани сабти асотилоти шаҳрвандии шаҳри норак. имрӯз дар рӯзи оила мо 7 нафар хизматчиёни давлате ки ҳама ҳолат бо сабти асоти ҳолати шаҳрвандӣ ҳамкорӣ доранд ба во додем. 3 оилаи намунавӣ доштем, ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ додем. 4 адад шаҳодатномаи таваллуд барои тифлакони навзод тақдим намудем. нотиқон ҳамчунин аз мавқеи оилаи солим дар ҷомеа муҳимияти донишу тафаккури ҷавонон роҷеъ ба зиндагии мустақилона изҳори андеша карданд. ҳамчун намунаи ибрат барои иштирокчиён дар ин рӯз як зумра шаҳрвандони фаъол бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардида дар ин баробар оилаҳои намунавии шаҳр низ муаррифӣ карда шуд. дар доираи рӯзи байналмилалии оила ҳамчунин ба навзодон аз ҷониби шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри норак шаҳодатномаи таваллуд ҳадия гардид. тӯи арӯсиву домодии як ҷуфт навхонадорон ки дар вазъияти тантанавӣ ба онҳо шаҳодатномаи ақди никоҳро супориданд анҷомбахши чорабинӣ буд. али фарҳанг бо суруду таронаҳои ҷолиб ба ин муносибат ҷавононро таҳният гуфтанд. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои кори холӣ шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро дар беморхонаи ноҳиявӣ доир намуд. дар ин ярмарка асосан муассисаҳои тиббии ноҳия бо корҷӯён ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. ин тадбир инчунин дар шаҳри Кӯлоб низ идома ёфт. ҷузъиёти бештар дар матлаби хабарнигоронамон. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои кори холӣ шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро дар беморхонаи ноҳиявӣ доир намуд. дар ин ярмарка асосан муассисаҳои тиббии ноҳия ба корҷӯён ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷиҳати амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирифтани бекорон ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод дар соҳаи тандурустӣ гузаронида истодааст. дар чорабинии мазкур 5 муассисаи тиббии ноҳиявӣ иштирок дошта аз тарафи онҳо 49 ҷойи кори холӣ барои дарёфти мутахассисони соҳаи тандурустӣ ба аҳолӣ пешниҳод гардида истодааст. иттилоъ дода шуд ки аз оғози соли 2021 ин чорумин ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод мебошад ва дар 3 ярмаркаи қаблӣ 36 нафар корҷӯён бо ҷойҳои кори доимӣ ва 96 нафари дигар ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуданд. ҳамин гуна ярмарка аз ҷониби шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Кӯлоб низ дар маркази саломатии рақами 2 шаҳри Кӯлоб доир намуданд. муассисаҳои тандурустӣ барои ба кор ҷалб намудани ихтисосмандони соҳа ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. вазорати меҳнат муоҷиз ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи 2 мартаба ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро барпо намоянд. чуне ки шумо шоҳид ҳастед, имрӯз дар назди беморхонаи марказии шаҳри Кӯлоб ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳо дар соҳаи тандурустӣ дар робита дар алоқамандӣ бо вазорати тандурустӣ ва гузаронида шуда истодаанд. дар ин ярмарка 16 ташкилоту муассисаҳои соҳаи тандурустии шаҳри Кӯлоб, 5 ташкилот аз ноҳияи восеъ шуъбаи кадрҳо иштирок доранд. аз шаҳри Кӯлоб мудирони шуъбаи кадрҳо 133 ҷойи кори вазифаҳои озод пешниҳод намуданд ки инҳо ҳама ҷойи кори вазифаҳои озод ба духтурони дараҷаи олӣ мансуб мебошад. дар ярмарка шумораи зиёди донишҷӯён иштирок намуда барои гирифтани роҳхат ба муассисаҳо муроҷиат карданд ва 10 нафар шаҳрвандон соҳиби роҳхат гардиданд. дар ярмаркаи ҷойи кории холӣ иштирок намудам. барои ба ҷои кор таъмин шудан роҳхат гирифтаам. миннатдории хешро ба ташкилкунандагони ярмарка баён менамоям. иттилоъ дода шуд ки ҳамаи гуна ярмаркаҳо дар дигар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб гузаронида шуд ва дар оянда низ баргузории ярмаркаҳо ба нақша гирифта шудааст. ҷавонон нерӯи созанда ва бунёдкори ҷомеа ба ҳисоб мераванд.
از این رو دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به خصوص پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با این نیروی بزرگ کشور تکیه نموده پیوسته برای علم آموزی و صاحب کسب گردیدن آنها غمخواری ها ظاهر می نماید. هوسمند گردانیدن جوانان فعال با استیپندیاهای پرزیدنتی و استیپندیاهای رئیسانی شهر و نواحی نمونه این غمخواری ها به حساب می رود. گزارش همکاران ما از رفت قدردانی خوانندگان و دانشجویان اعلیخوان در شهر باختر آماده گشته است. در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر سیجودین سلامزاده شهردار باختر با جوانان لیاقتمند و خوانندگان و دانشجویان فعال و اعلیخوان واخوری نمود. در واخوری مذکور سابقه‌داران ساحه معارف، آموزگاران و خوانندگان فعال مؤسسه‌های تعلیمی شهر نیز شرکت ورزیدند. در این روز نخست سیجودین سلامزاده رئیس شهر باختر از دستاورد و موفقیت‌های خوانندگان و دانشجویان یادآور گشته اظهار داشت که جوانان صاحب استعداد و میهن‌پرست در حدود شهر زیاد است. این روز شرکت فعالانه ورزیدن ایشان در تمام چهاربینی‌های فرهنگی و سیاسی و سزاوار جایهای نمایان گشتن در آزمون‌های سطحی ولایتی و جمهوری آنها بازگو می‌نماید. تأسیس دادن استیپندیای رئیس شهر نیز پیش از همه بهر قدردانی این قبیل جوانان اعلیخوان و باز هم هوسمند گردانیدن خوانندگان و دانشجویان فعال با علم و دانش و با این وسیله نام مؤسسه‌های خود و شهر را بلند برداشتن است. سابقه‌داران ساحه معارف هم در این روز به سخن برآمده اظهار داشتند که طی سال‌های اخیر برای جوانان امکانات‌های زیادی رشد فراهم گشته است. تشکیل یافتن آزمون‌های جمهوری فروغ سپیدان‌های کتاب است و علم فروغ معرفت از قبیل آنهاست. روند همین مجلس نشان داد که واقعا توجه رهبریت شهر نسبت جوانان لیاقتمند خیلی زیاد است و امروز همه اونهایی که طریق آزمون با علم و معرفت داده شده با غالب اومدن از جانب رئیس شهر با ادرار پلیس استیپندیای رئیس شهر مشرف گردیدند. این باعث افتخار است و من فکر میکنم که از بس که جوانان آینده وطن هستند خوب میشد که اونها خیلی لیاقتمند، خردمند و دانشمند به وای رسند. در جنبش رئیس شهر به 35 نفر گیرندگان ادرار پلی مبلغ‌های مقرر گشته را سپرده با آنها خوانش اعلای بردباری تمنا نمود. яке аз проблемаҳои асосии ҳалталаб дар низоми таълиму тарбияи кишвари мо ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон ба ҳисоб меравад. Ин масъала мавриди таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон қарор дошта, масъулони вазорати маориф ва илм, ҳамчунин роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор гардиданд ки ҳарчи зудтар барои бартараф кардани ин мушкилӣ тадбирҷӯӣ намоянд. масъалаи ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон дар вилояти Суғдро ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд. фарогирии насли навас аз овони хурдӣ ба муассисаҳои томактабӣ яке аз зинаҳои муҳими самти таълиму тарбия ба ҳисоб рафта, аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар дар сиёсати маорифпарварона ба ин самт диққат ва таваҷҷӯҳи махсус равона карда мешавад. имрӯзҳо дар ҳудуди кишвар муассисаҳои томактабӣ фаъолият доштаву дар самти таълиму тарбияи дурусти кӯдакону наврасон фаъолият мебаранд. дар кӯдакистони рақами 6 ноҳияи Ҷаббор Расулов 485 нафар кӯдакон дар 18 гурӯҳ таълиму тарбия гирифта истоданд. бинои кӯдакистон соли 1975 сохта шуда, соли 2016 тариқи ҳашар бинои иловагӣ сохта шуда برای 120 نفر مورد بهره برداری قرار گرفت. در حاضر مشکلی نیست. همه شرایط ها مهیا کرده شده است. در همه گروه ها با آبی گرم، با عیانیت ها، میز و کرسی ها، همه شرایط ها مهیا است. همه ما 24 نفر مربیان فعالیت میبریم. 20 نفر مربیان با طایفه عالی تا مکتبی تمام کرده که 4 نفر مربیان. کودکستان رقم 21 همین ناحیه در مساحت 0.5 گیتار جایگیر شده است. این کودکستان از سال 1989 جانب فعالیت برده ایستاده است. در کودکستان این زمان کودکان در 8 گروه فرا گرفته شده، 15 نفر مربی‌ها با آنها تعلیم و تربیت داده ایستادند. شماره کودکان 180 نفر را تشکیل می‌دهد. با اطلاع مسئولین در زمان شوروی این بنا چایخانه بوده، با گذشت وقت به کودکستان تبدیل داده شده است. در همین مرحله کودکستان ما چایخانه بود. لیکن حاضر در این حال کودکستان به موافق کردن، لیکن البته حاضر یک چند نفری کودکان در اچرید ایستاده است. برای همین یک مقصد داریم که باید که کودکستان ما با خانه علاوگی احتیاج دارند. ما نقشه داریم که در آینده کودکستان برای شدن با یک گروه علاوگی با 25-30 نفری کودکان تربیت گرفتن به ساختن به نقشه داریم.
با اطلاع مسئولین شعبه معارفی ناحیه جبار رسولوف عین زمان فراگیری کودکان به مؤسسه‌های تا مکتبی در حدود ناحیه 32% را تشکیل می‌دهد. امروز در همه مؤسسه‌های تا مکتبی 4016 نفر کودکان فراگرفته شدند. در ناحیه نزدیک 2500 نفر کودکان دیگر در نوبت قرار دارند. در این سمت نیز کاربری‌ها جریان دارد. در حدود ناحیه جبار رسولوف امروزها 24 عدد کودکستان از جمله 19 دولتی و 5 خصوصی عمل نموده ایستاده است. همچنین در مرکزهای انکشاف کودک نیز کودکان فراگرفته شدند که شمارهشان 1086 نفر را تشکیل می‌دهد. حاضر برای ساختمان بنای مؤسسه‌های تا مکتبی به نقشه گرفته شده است. این از طرف مقامات اجرایی حکومتی دولتی ناحیه، از طرف شعبه معارفی ناحیه، دیگر مقامات های بالایی به نظر گرفته شده است، کاربری کرده ایستاده است. برای جشن گرفتن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده بود. علاکه دو مؤسسه تا مکتبی را، مؤسسه تا مکتبی خصوصی را ساختمان اتمام رسیده به استفاده داده شد. در کودکستان رقم 10 ناحیه سپیتامین 180 نفر کودکان فراگرفته شده، با آنها 9 مربیها تعلیم و تربیت می‌دهند. کودکستان سال 1983 این جانب فعالیت برده ایستاده است و همه مربیها صاحب تخصص میباشند. مشغولات همه روزه طریق جدول صورت گرفته، اساساً با زبان تاجیکی گذرانده می‌شود. همچنین مشغولات‌های علاوگی زبان روسی و انگلیسی نیز عمل می‌نماید. مقامات روسیه تفتیشات سبب‌های حمله به مکتب شهر قزان را ادامه می‌دهند. در ادامه تفتیشات حمله‌گر این فاجعه از تشخیص روانی می‌گذرد. تیرپرانی در شتات رود آیلند امریکا 9 زخمی بر جای گذاشت. شرح چند خبر از خارج کشور در صفحه نوبتی برنامه. ҳамлагари мактаби шаҳри қазони федератсияи россия илназ галявиев дар институти сербскии шаҳри москва аз ташхиси равонӣ хоҳад гузашт. мутахассисон мехоҳанд муайян кунанд ки қотил роҳан солим аст ё не ва дар вақти содир намудани ин куштори оммавӣ дар кадом ҳолат қарор дошт. ташхис бо дархости муфаттишон таъин карда шудааст. хотиррасон мешавем ки рӯзи 11 май илназ галявиеви 19 сола дар мактаби рақами 175 шаҳри қазони россия ки қаблан дар он таҳсил мекард оташкушоӣ намуд. дар натиҷаи ин ҳодиса 9 нафар 7 хонанда ва 2 омӯзгор ки яке аз онҳо кӯшиши ҳимоя кардани толибилмонро дошт ба ҳалокат расиданд. ҳамчунин зиёда аз 20 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. 8 захмии ин ҳамла барои табобат бо ҳавопаймо ба пойтахти Россия шаҳри Москва расонида шуданд. дар шаҳри провиденсии амрико тирпаронӣ ба амал омад. мувофиқи иттилои полиси штати род айленд бар асари ин ҳодиса 9 нафар зарар дидаанд. полис фавран маҷрӯҳонро ба беморхона интиқол дод. вазъи саломатии чанд тан аз онҳо вазнин арзёбӣ мешавад. полиси амрико мавзеи ҳодисаро зери назорат қарор додааст. маълумот дар бораи шахси ҳамлагар ва сабабҳои ба ин кор даст задани ӯ